ҳами поврои машҳура, футблогерои машҳура дар ҳами Instagram тамошо мекардам. Баъд ба хулосаи омадам ки ҳамин ҳунара манам дорам, ҳамин ҳунари аи тавсияра рости гап додарам дод ки масалан та метавонӣ ранги ҳамино ҳамин Instagramда ҳам хел машҳур шавӣ, чунки ҳам чизе ки ҳамино метавонанд пухтаву ҳамин ҳунара тарам дорем. Ман бо фарзанд бо бачаму бо ҷиянам навор мегирам, ягон суханои нағз вақте падарҷон мега, ман бачаҷон мегӯм ва ягон сухани хуб мега, ана ба мардум таъсир мераса ки яъне ки ҳам як тарбияи хуб додааст фарзандша, ҳаминам як намуна мешавад. Мардум ҳамеша фаҳмидастанд ки на танҳо ба як гапи бад, ба як видеои бемаъне мешава машҳур шида. Гарчанде ки ин дар ҳамин Тоҷикистон ҳам хел шида буд ки ҳатман бояд ягон девонагӣ, ягон видеои бад кунӣ, баъд машҳур шавӣ. Ана ҳозир ҳамин чиза, ҳамин қолаба шикастаистиян дар сари мардум ки инсон метавонад ба мақсад ба як кори хуб, ба як насиҳат кардан, ба забони англисиро омӯхтан, ба як хӯрокпазиро омӯхтан машҳур шаванд. ҳатто дар ҳамон таги ҳамон шапка профил мегӯянд дар Instagram, дар ҳамонҷо ман якум сархатиша навистагим ки хӯрокҳои болаззат аз Тоҷикистони кӯҳӣ ва парчами Тоҷикистон мондаги.